дуруди бепоён дӯстон, ҳамватанони азизи мо, бонувони беҳтарини ҳунарманди тоҷик, гулдухтарони тоҷик ва додарони шердили мо. Салом алейкум ба кушонаи мо, ба канали мо. имрӯз барои шумо кулчаи рӯғании дегӣ мепазем. дар ин карантин ёд гирен ва ин кулчаҳоро барои мо кӣ мепазад? Ҳамватан, як нафар бону, подписчики беҳтарини мо, подписчики хеле ҳам ҳунарманди мо, дастакот дарда набина. Барои мо имрӯз кулчаи рӯғании дегӣ мепазад. Сар кардем. Барои кулчаи рӯғании дегӣ чӣ лозим аст? Орд, равған, шакар, дрож, намак, шир. яъне ки мо ба ин кулчаи худ тамоман об намеандозем. шакар барои чӣ лозим аст ки бисёртар баландтар шавад, хамири мо падём гирад. шакар ҳам хеле қувват дорад, яъне ки бисёр ҳам бамаза шавад. ҳозир акнун мо аз ин маҳсулотҳое ки номбар кардем хамир мешӯрем дӯстони азиз. ва ин хоҳари ман хеле ҳам дар хамиршӯрӣ беҳамто будааст. масалан ман вақте хамир мешӯрам тез дилгир мешавам, вале ин хоҳари мо бо як муҳаббат, бо як ихлоси том, вақте калонсолон мегӯянд ки вақте ки одам хамир мекунад бояд чӣ қадар муҳаббат дошта бошад ки ин хамира ба иҷро расонад. ин хоҳараки мо хамира бинен чӣ қадар хушрӯ шӯрид, чӣ қадар ба як меҳру муҳаббат хамира шӯридеста. бояд ин хамира чӣ қадар бишӯрид ки вақте ки нона бихӯрӣ дар даҳанада микилча ба маза рава, яъне ки бояд суфта шава. хамир ҳам мисли як кӯдак аст ки меҳрубонӣ мехоҳад. аз аввал калонсоло кампиракҳо ҳам мехе мегуфтанд ки сари хамир да ҳама вақт хирсанд бошӣ. хеле ки арӯси нава хона меоранд тоҷико, расми оини хумон кати рӯзи якум да дасташ орду шира метиҳанд ки хамир бушӯр, яъне ки нишонаи хубӣ, нишонаи сафедӣ, нишонаи муҳаббат, ихлос мебошад. ана акнун дида истодаем ки хоҳараки ҳамватани мо хамира тез-тез шӯрвай кардестай, муш задестай. килчаи шумо суфта, ҳамвор, ба маза шава, шумо бояд хуб муш занед. ира очаи ман фақат мара ҷанг мекунад ки ту то ҳози калон шудӣ, муш зада наметавонӣ. лекин ин ҳамватанда гап набудай дӯстои азиз. акнун хамир суфта шуд, нигоҳ кунед чӣ қадар хамири хушрӯ шуд. хамира мегирем, як тараф мемонем ки дам бихӯра. баъд ним соат хамира аз ҷои гарм мегирем. хоҳари азиз, хамиртон бисёр хуб шуд. дӯстои азиз, нигоҳ кунед хамири килчаи рӯғании дегии мо чӣ қадар бамаза шуд. нигоҳ кунед. оҳо, маълуме ки хамир бисёр суфта, ҳамвор. акнун аз хамири кулча мо кулча мегирем, яъне ки кулчача карда мондан мегирем. нигоҳ кунед. ин маҳорати ҳунара бинед. ҳар каси кора карда наметавонад. масалан барои ин як чӣ дар кор? сабр, таҳаммул ки килчаҳои мо чӣ қадр хушрӯ биёяд. саросимакорӣ дар вақти бо орд кор кардан дар кор нест. ҳамаи ин ҳунара ман дар ин хоҳарам дида истодам. хоҳари азиз, бори дигар ташаккур ба шумо ки канали моро ором метиҳед. ин қадар килчаҳои зебора пешкаши тамошобинои мо мегардонед. дӯстони азиз, акнун нигоҳ кунед. кулчаҳоро мо бояд ба вазни баробар, аз нигоҳи худ ё ин ки ҳаст вазн мекунанд ки ҳамаш яхела биёяд мисли номойхона. кулчаҳоро ин хоҳараки мо аллакай нигоҳ кунед суфта кадестай. тавре дида истодаед кулчаро бо як маҳорати том суфта дорад хоҳараки мо ҳар яктаашро. ба ин мегӯм ку сабр дар кор, таҳаммул дар кор. ина ҳар кас када наметавонад. чӣ гуфтед? занҳои тоҷики мо ҳамашон ба ҳунаранд. вақте ба ягон ҷо меҳмонӣ меравем, аз килчаҳо, аз фатирҳои равғании занои тоҷик чӣ қадар мо як иштиҳои том ҳаловат мегирем. касе ки хонаи тоҷик меҳмонӣ меояд, ҳама вақт аз меҳмондӯстии модари тоҷики мо фахр мекунад. дӯстои азиз, ин килчае ки хоҳари ҳамватани мо пухтаеста дар ин карантин барои шумо, хусусан муҳоҷирое ки нон харида наметавонед, магазин вақти карантин биромада наметавонед, шумо аз орд метавонед ки ё ки килчаи модаритона ёд карда бошед. килчаи очагӣ ҳам гӯем мешавад. килчаи рӯғанира метавонед ки ҳатто метавонед бе равған ҳам равғанша камтар кунед, мувофиқи таби худтон, хоҳе шир медозед, хоҳе не, дар дег пухтан мегиред ва хумори ватантон ки бира ҳами килчаи дегира мехӯред. ака нигоҳ кунед, ҳамватан килчара тунук кадеста
نگاه کنه. شما میتونه حتی نانچه های خورد کنه. ҳозир ман ира ба забони русӣ кам ҷамъ мондам ки дӯстои рӯсзабони мо ҳам бинанд бисёр мепурсанд ки лепешка казани чӣ хел пухта меша ранги тандур. мо дар қишлоқ тандури майда ҳак доштем. Ман дидагӣ будам 1-2 бор нон пухтагем тамом. мо фақат дар духовка мекунем ва аз хоҳари ҳамватан ман низ аввалин бор шогирдаш мешам. дар ин бора ростига ман дар дег ҳоли ягон бор килча пухтагӣ нестим ё самбуса. ҳоли килчаи деги самбусаи деги мепазам ва ҳамватан аз шумо хоҳиш ки самбусаи деги пухтанам дар дег, самбусаи деги пазе дар дег ва ба мо нишон диҳен. ин дафъа шумо да заказ фармоиш. дӯстои азиз, тавре мебинед килчаҳоро тинӯ кард ва метавон ки ба ин килча кунҷи чошид агар ки шумо хоҳиш дошта бошед. кунҷитам ба маза мекунад. акнун кулчаҳоро як тараф мемонем ва якта тухмро шикаста зардиашро аз сафедӣ ҷудо мекунем. аз ёдтон набуре, сафедиро адел намекунем, зардиро алоҳида, чунки сафедиро алоҳидагӣ бо каме шир ва зардиро низ ҳозир мебинед бо каме шир хеле лат мезанем. нигоҳ кунем. ин барои чӣ зарура? ира ман ҳозир худам дидам. ин яке аз сирҳо, асрори катбонугии ҳамватани мо мебошад. дӯстои азиз, яъне ин бонои ҳунарманд ҳамин хел сирҳоро мо да гуфтааст ки мо ёд гирем. ман якум бори хеле нонпазир дидим. рости гап, ман фақат духовка намепазам. акнун нигоҳ кунед духтарои хушрӯ, додаракҳои меҳрубон, дар ҳамин карантин шинед дар хона ва ҳамин хели нонои дегира, кулчаҳои руғании дегира ёд гирем. дӯстои азиз, нигоҳ кунед, дар зардии тухм каме шир медозем. ин барои оне ки нони хӯрда истодагии шумо бӯи тухм накуна. ҳам ба маза, ҳам хушхӯр, ҳам бӯи тухм намекуна. аку дар сафедӣ камтар шир медозем. ҳозир нигоҳ кунед, дар сафедӣ ҳам шир медозем ва хуб лат мезанем. инаш нигоҳ кунед, инаш алоҳида ҳаст. зардии тухм бо шир. зардии тухм бо шир барои рӯи кулчаҳо ҳаст. вақте ки шумо дар дег мечаспонед, ай тарафи ҳамун зардӣ доштагиш часпонед ҳатман. ин яке аз сирҳои катбонугии ҳамватани хоҳари мо мебошад. нигоҳ кунед. ҳозир акнун чӣ кор мекунем? камакак меистанд кулчаҳо ки рӯ бигиранд ҳамашон. дидинед, ҳамаш андозаш яхела. ира ҳар кас кардан наметавонад. барои ман бисёр катбонуҳо дӯстои зиёд дорам ва медонам ки ҳар кас ҳунараш ҳар хела. ҳар як катбону сиру асрор, як хусусияти пазандагии худша дора, авторский ва ё дора, хӯрокҳо дора. акнун мебинем ки хоҳари зебои мо чӣ кор мекунад. акнун дегро гарм мекунем. нигоҳ кунед, хеле дегтон калон боша хубтарай. дег ҳатман гарм шавад. дӯстои азиз, нигоҳ кунед, ҳатман дега гарм кунед. ранги тандур меган ё танур нигоҳ кунед. анаки кулчара ҳатман зардии тухм мемоле. аётон набуре, пушта сафедӣ мемоле, ду тарафа ҳатман. нигоҳ кунед. ин зардӣ ба ӯ хотире ки дар дег беста нағалта. баъзеҳо равған мешаканд. ҳар кас ҳар хела. не ки ин хоҳари мо ба зардии тухму шир кадеста ки ба фикрам ба маза мебиёд. аллакай бӯи кулча ба димоғ расида истодааст. нигоҳ кунед. ҳар як кулчаро бо маҳорат, бо оҳистагӣ, оҳистаҳак равғани шир ва тухми тайёр кардашударо молида мо дар дег мечаспонем мисли танӯри очагӣ. тасаввур мекунед ки дар қишлоқи далабикати пешошдадедона ва шумо ном бастесте. як таъссуроти хуб аз ватани мо. дӯстои азиз, ҳамин рӯзо ки мо дар як лаҳзаи дар чор сутуни хона дар карантин қарор дорем, ай ҳамаи шумо хоҳиш, илтимос, ҳамин дар хона шита баъзе чизҳоро кунед, берун кам буре. ҳозир вазъият камакак безебтарад. анам хеле чизҳоро ёд гирем, хоҳ мард боше, хоҳ зан. нонпазӣ барои ҳамаи мо дар кор аст. агар ки бо ба нони тоҷикӣ, яъне ки он чизе ки модарои мо дар қишлоқ мепухтанд ё ки дар шаҳр мо мехӯрдем. нигоҳ кунед, ака кулчаҳои мо дар дега акнун хуб метафса камакак, баъд болои дега бо сарпӯш пӯшонида лозим аст. бо сарпӯш мепӯшоневу мемонен. ҳозир
хоҳари мо ҳозир болои дега мепӯша. Ташаккур хоҳари азиз, ҳамеша бо канали мо бошед. Ташаккур ки ҳам дастгирӣ мекунӣ, ҳам бо ин қадар наворҳои хуб барои подписчикои дигар шумо мефиристед. дӯстои азиз, хоҳарои ҳунарманд, шумо ҳам метавонед ки ҳунари худтонро нишон диҳед. хоҳ дузандагӣ боша, хоҳ пазандагӣ боша, ба мо фиристонед, хоҳ тозагии хона боша. нигоҳ кунед, мо дега даҳанша пӯшидем. акнун нигоҳ кунед, кулчаҳои бамаззаи очагӣ шуд. кулчаҳои равғании дегии очагӣ ҳам гӯем мешавад. дӯстои азиз, дар ҳамин карантин шине ёд гире, мадарроӣ кунед, дар комментария бинависе ки ай ҳамватан шумо чӣ ёд гирифте. дӯстои азиз, дорогие мои друзья, мои подписчики русскоязычные, вот смотрите, научитесь лепить лепешки, кулча, это таджикский в Казани, очень вкусно получается. Проверяйте себя и потом напишите в комментариях. дӯстои азиз, дар комментария ҳатман нависе ки кулчаҳои шумо чӣ хел омад, шумо чӣ истифода мебаред даруни хамир. масалан баъзеё шир, масалан ман шир намехӯрам, барои мин кулчара шир намедозам, баъзеё меандозанд. равғаниам ба мазза, нигоҳ кунед равғану ширкати чӣ хеле ки модарои мо дар тӯё мепазанд. бисёр кулчаҳои тӯӣ бар ин шуда. ташаккур ҳамватан. дӯстони азиз, нигоҳ кунед, ҳозир мондагии кулчаҳоро бо нишон метаҳия бори дига ки шумо хубтар ёд гиред. ин ҳам кулчаҳои боқимондаро бо жилток, яъне ки ҳамашона дар пушту рӯшона як тарафша сафедӣ кунед, рӯи асосиша, яъне ки тарафи кулчара, ҷое ки дар дег мечаспонед, зардӣ. нигоҳ кунед, бо диққат бош. акнун бо мечаспонем, дег аллакай тафсидагия. шумо метавонед дар як деги ҳамин интихоб кардагитон, агар дег калонтар боша, бо хубтара, мисли тандир. ва нигоҳ кунед, шумо метавонед ки бисёртар пазед, масалан ягон маъракача доре, меҳмон доре, фарқ надоре, ё барои хӯрдани худтон. вале дар он поёни дег бур намонед, ягон кулчара мумкин нест, барое ки гармӣ ай поён меояд, даҳаншаки пӯшиде ва нони шумо мепазад. вале дӯстони азиз, дега вақте ки мемонед, баланди бадам накунед. нигоҳ кунед, аввал хуб метафсонед, вале баъд баланди бадам мумкин нест, нормал. ама ба дега пӯшиден, ҳатман назорат кунед кулчаҳокотона ки насӯза. дӯстои азиз, ҳозир хонаи ҳамватан бӯи кулчаи гарм фаро гирифт, ранги новоёи ватан. дӯстои азиз, муҳоҷирои азиз, он нафарое ки ҳамаи мо шумо дар ютуб бисёримон дар ҳар гӯшаву канори дунё ҳастем. ҳамватанои азиз, тоҷикои ҷаҳон, инаи канали мо буд ва ҳамватан яке аз подписчикои беҳтарини мо барои шумо кулча пухтана дар дег нишон дод. инҳо кулчаҳои равғании очагӣ буданд. бо мо бошед. дар паноҳи худованди мутаол ба ҳамаи шумо саломатӣ, роҳбаландӣ, хушбахтӣ, тамоми хушиҳои зиндагиро таманно дорам. худованди меҳрубон ҳамаи моро дар паноҳаш нигаҳ дорад. ташаккур ҳамватан.